ассалому алайкум тамошобинони муҳтарам. Нашри навбатии барномаи иттилоотии ахборро бо муҳимтарин хабарогузоришҳо аз телевизиони Тоҷикистон мустақиман манзуратон мегардонем. Дар студия Оишаи Саттор. имрӯз дар қасри миллат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ба намояндагони касбу кори гуногун ки дар фаъолияти корӣ натиҷаҳои назаррас доранд мукофот ва унвону ҷоизаҳои давлатӣ супориданд. Қабл аз оғози маросими супоридани мукофотҳои давлатӣ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳозиринро ба муносибати ҷашни миллӣ 30-солагии истиқлолияти давлатӣ таҳният гуфта таъкид намуданд ки дар арафаи ҷашни истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо мукофотҳои давлатӣ қадрдонӣ намудани заҳмати намояндагони касбу кори гуногун ва шахсони содиқу обрӯманди ҷомеа рамзи сипосгузорӣ ба хизматҳои шоёни онҳо дар ҷодаи пешрафти соҳаҳои мухталифи иқтисоди миллӣ ва бахшҳои иҷтимоӣ мебошад. истиқлолу озодӣ бузургтарин неъмат ва бо арзиштарин дастоварди миллати тоҷик баъди 1000 соли бедавлатӣ ба ҳисоб меравад. маҳз бо шарофати истиқлол дар харитаи сиёсии дунё Тоҷикистон ҳамчун давлати соҳибихтиёр ба вуҷуд омад ва ба ҳайси узви баробарҳуқуқи ҷомеаи ҷаҳонӣ эътироф гардид. истиқлоли давлатӣ дар сарнавишти миллати тоҷик гардиши куллӣ гардида ба мардуми Тоҷикистон имконияти нодири таърихии бунёди давлати мутамаддини ҷавобгӯ ба манфиатҳои кишвар, халқи он ва эҷоди аркони давлатдории муосирро муҳайё намуд. Президенти мамлакат қайд намуданд ки чун анъана дар арафаи ҳар як ҷашн мо корҳои анҷомдодаи худро таҳлилу ҷамъбаст мекунем, хулосаву натиҷагирӣ менамоем ва вазифаҳои минбаъдаро муайяну мушаххас месозем. мо то имрӯз барои пешрафти соҳаҳои саноат, нақлиёт, энергетика, сохтмон, бахши хусусӣ, рушди содирот, азхудкунии заминҳои нави обёришаванда, кишоварзӣ, рушди сайёҳӣ, илму маориф, тандурустӣ, ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ, фарҳанг, татбиқи сиёсати ҷавонон, занон ва оила, рушди варзиш ва идома додани татбиқи сиёсати хориҷии сулҳуҷӯёнаву созанда корҳои зиёдеро ба анҷом расонидем. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зикр намуданд ки дар амалӣ гардидани корҳои зикршуда ҳиссаи ҳар яки шумо дар ин толор нишастагон арзанда мебошад. роҳбарияти давлат ва ҳукумати мамлакат заҳмати софдилона, хизмати содиқона ва фаъолияти созандаи ҳар шахсро ба таври шоиста қадрдонӣ мекунад. ҳамин тавр дар фазои тантанавӣ барои дастовардҳои баланди сесолию соҳибкорӣ, фаъолияти самаранок дар хизмати давлатӣ, рушди илму фарҳанг, тандурустӣ, хизматрасонӣ ва дигар бахшҳои хоҷагии халқи мамлакат бештар аз 120 нафар кормандони соҳаи илму фарҳанг, тандурустӣ, истеҳсоли мол ва хизматрасониҳо, мақомоти маҳаллии ҳокимияти давлатӣ ва дигар хизматчиёни давлатӣ аз ҷониби президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мукофотҳои давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, унвони фахрии корманди шоистаи Тоҷикистон, унвони фахрии нависандаи халқии Тоҷикистон, унвони фахрии ҳунарпешаи халқии Тоҷикистон, унвони фахрии ҳофизи халқии Тоҷикистон, унвони фахрии ҳунарпешаи шоистаи Тоҷикистон, ордени дӯстӣ, ордени шараф дараҷаи 1, ордени шараф дараҷаи 2, медали хизмати шоиста, медали ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, ифтихорномаи ҷумҳурии Тоҷикистон, ҷоизаи ба номи Исмоили Сомонӣ дар соли 2021 ва ҷоизаи давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон барои олимон ва омӯзгорони фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соли 2021 қадрдонӣ шуданд. дар маросими супоридани мукофотҳои давлатӣ бо фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи сарфарозгардонии кормандони соҳаи илму фарҳанг, тандурустӣ, истеҳсоли мол ва хизматрасониҳо, мақомоти маҳаллии ҳокимияти давлатӣ, дигар хизматчиёни давлатӣ ва соҳибкорон барои саҳми арзанда дар рушди илму фарҳанги мамлакат, ҳифзи саломатии аҳолӣ, фаъолияти самаранок дар хизмати давлатӣ ва дастовардҳои баланди истеҳсолӣ 34 нафар бо унвони фахрии корманди шоистаи Тоҷикистон, 2 нафар бо унвони фахрии нависандаи халқии Тоҷикистон, 5 нафар бо унвони фахрии ҳунарпешаи халқии Тоҷикистон, 1 нафар бо унвони фахрии ҳофизи халқии Тоҷикистон, 5 нафар унвони фахрии ҳунарпешаи шоистаи Тоҷикистон, 1 нафар бо ордени дӯстӣ, 2 нафар бо ордени шараф дараҷаи 1, 13 нафар бо ордени шараф дараҷаи 2, 29 нафар бо медали хизмати шоиста, 4 нафар бо медали ҷашнии 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва 2 нафар бо ифтихорномаи ҷумҳурии Тоҷикистон сарфароз гардиданд.
ҳамчунин тибқи қарори комиссияи дарёфти ҷоизаи ба номи Исмоили Сомонӣ дар соли 2021 ки бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон тасдиқ шудааст, 12 нафар барандагони ҷоиза и ба номи Исмоили Сомонӣ дар соли 2021 гардиданд. 18 марти соли 2020 президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар вохӯрӣ бо олимони кишвар бо мақсади ислоҳи камбудиҳои ҷойдошта дар муассисаҳои таълимӣ ва беҳтар кардани сифати таҳқиқоти илмӣ дар ҳамаи институту марказҳои илмии академӣ пешниҳод намуданд ки ҳукумати мамлакат барои ҳавасманд гардонидани олимону омӯзгорони фанҳои табиӣ ва дақиқу риёзӣ мукофоти махсуси давлатӣ таъсис диҳанд ва ҳар сол 15 нафар омӯзгорону олимони беҳтарин бо ин мукофот сарфароз гардонида шаванд. Бори аввал тибқи қарори комиссияи дарёфти ҷоизаи давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон барои олимон ва омӯзгорони фанҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ дар соли 2021 ки бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон тасдиқ шудааст, 15 нафар омӯзгорони беҳтарин соҳиби ҷоиза гардиданд. ҳамин тавр аввалин шуда бо ин мукофоти давлатӣ омӯзгори фанни химияи мактаби президентӣ барои хонандагони болаёқати шаҳри Хорух Абдулбеков Алидод сарфароз гардонида шуд. ҳамчунин омӯзгори фанни технологияи иттилоотии литсеи физикӣ математикии рақами 1 ба номи академик Муҳаммад Осимӣ Ачилов Ҳусейн, профессори кафедраи химияи органикӣ ва биологияи донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ Бандаев Сироҷиддин, омӯзгори фанни физикаи литсеи донишкадаи политехникии шаҳри Хуҷанд Бобоҷонов Ҷурайбой, омӯзгори фанни химияи литсеи рақами 3 барои хонандагони болаёқати шаҳри Душанбе Зумратов Азизбек, профессори кафедраи химияи физикӣ ва коллидоии донишгоҳи миллии Тоҷикистон Раҳимова Мубашширахон, омӯзгори фанни технологияи иттилоотии литсеи рақами 3 барои хонандагони болаёқати шаҳри Душанбе Рӯзиева Фароғат, омӯзгори фанни химияи литсеи интернати президентӣ барои кӯдакони болаёқати ҷумҳурии Тоҷикистон Собиров Ҳушанг, омӯзгори фанни химияи литсеи давлатии Орионои шаҳри Бохтар Тошев Қобил, мудири кафедраи биологияи тиббӣ бо асосҳои генетикаи донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон ба номи Абуалӣ ибни Сино Холбеков Мирзо Аҳмад, мудири кафедраи барномарезӣ ва низоми иттилоотии донишкадаи политехникии донишгоҳи техникии Тоҷикистон ба номи академик Муҳаммад Осимӣ дар шаҳри Хуҷанд Худойбердиев Хуршед, омӯзгори фанни математикаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 12 ноҳияи Роштқалъа Ҷон Мирзоев Эраҷ, мудири кафедраи низом ва шабакаҳои энергетикии донишкадаи энергетикии Тоҷикистон Шарипов Нурмуҳаммад, омӯзгори фанни математикаи литсеи фанҳои табиию риёзии донишгоҳи миллии Тоҷикистон Шарифов Асадулло, муовини директор оид ба инноватсия ва технологияҳои нави таълимотии донишкадаи технология ва менеҷменти инноватсионӣ дар шаҳри Кӯлоб Шоев Алмосшо, барандагони ҷоизаи давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон барои олимон ва омӯзгорони фанҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ дар соли 2021 гардиданд. Дар анҷоми маросими мукофотсупорӣ сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бори дигар ҳамаи нафароне ки барои фаъолияти пурсамар дар роҳи рушду пешрафти ҷомеа аз ҷониби роҳбарияти давлату ҳукумати мамлакат бо мукофотҳои олӣ қадрдонӣ гардиданд, самимона табрик гуфта бо итминон иброз доштанд ки фарзандони содиқи ватан минбаъд низ имконияту қобилияти зеҳнӣ, донишу таҷриба, маҳорату малака ва саъю талоши худро барои боз ҳам ободу пешрафта гардидани Тоҷикистони соҳиби истиқлол, таҳкими сулҳу оромӣ, суботи сиёсӣ, ваҳдати миллӣ ва баландбардоштани сатҳи некуаҳволии сокинони мамлакат равона месозанд. имрӯз сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир Расулзода бинои факултети фарматсевтии донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон ба номи Абуалӣ ибни Синоро пас аз таъмири пурра ва муҷаҳҳазгардонӣ мавриди истифода қарор дод. Бо ифтитоҳи иншоот дар сатҳи таҳсилоти олӣ, рушди илм, ҷорӣ намудани технологияи нави омӯзиш, инкишофи малакаи касбӣ, шароити мусоид барои корҳои илмиву инноватсионӣ ва мукаммалкунии пояи моддӣ техникии донишгоҳ, роҳандозӣ намудани усулҳои ба нақшагирии стратегӣ ва идоракунии системавӣ имкони беҳтар фароҳам оварда шуд. Самандар Искандарзода ва Дилшод Қурбонзода гузориш медиҳанд.
бо мақсади таъмини таҳсилоти фарматсевтӣ соли 1981 факултети фарматсевтии донишгоҳи давлатии тиббии тоҷикистон ба номи Абуалӣ ибни Сино таъсис дода шуда бо сабаби фаъолияти тӯлонӣ бино ба таъмир ниёз пайдо карда буд. дар доираи тадбирҳои ободонию бунёдкорӣ ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар заминаи дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалии Раҳмон, вазорати маориф ва илм, вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ ва раёсати донишгоҳ иншоотро пурра таъмир намуда, муосиртарин ашёи хонишро дастрас намуданд. шурӯъ аз синфхонаҳои фанӣ то толору маҷлисгоҳи факултет ба талаботи замон мутобиқ гардонида шудааст. дар назди донишгоҳ маркази таълимии илми истеҳсолии фарматсия ташкил карда шуд, ки ин як такони ҷиддӣ барои гузаштани дарсҳои амалӣ, таҷрибаомӯзӣ ва гузарондани корҳои илмӣ ба факултети фарматсевтӣ мебошад, ки факултети фарматсевтӣ ки аз соли 1981 ташкил карда шуда буд, ҳамчун чунин пойгоҳи гузаштани таҷрибаомӯзӣ, гузарондани корҳои илмӣ ва таълимию илмиро надошт. дар ҳақиқат ино ҳозира вақт ба дар ин ҷа таҷҳизотҳои нав ворид карда шуд ва рушду нумӯи соҳаи фарматсия дар ин марказ боз беҳтар карда шуд. дар ҳақиқат дар ин марказ донишҷӯён омӯхта ҳамчун мутахассиси баландихтисос дар оянда ба ҷумҳурии Тоҷикистон хизмати худро мекунанд. албатта сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода зимни шиносоӣ бо шароити иншоот масъулонро вазифадор намуд, ки дар баробари фароҳам овардани шароити мусоиди илмомӯзӣ ҳамзамон сатҳи таълиму тарбияро боз ҳам баланд бардошта, мутахассисони варзидаи соҳавӣ ва ҷавобгӯи бозори меҳнатро омода созанд. вобаста ба амалисозии сиёсати давлатӣ дар соҳаи фарматсия соли 2016 баҳри таъмини таҳсилоти босифати фарматсевтӣ ва робитаи илм бо истеҳсолот дар назди факултети фарматсевтии донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон ба номи Абуалӣ ибни Сино маркази таълимию истеҳсолии фарматсия таъсис дода шуд. марказ марҳила ба марҳила фаъолияти худро васеъ намуда, барои таҷрибаомӯзӣ ва дарсҳои амалии донишҷӯён имкониятҳои навро фароҳам овард. марказ аз 4 бахши асосӣ аз ҷумла коркарди мавод дар шакли ҳаб ва ғилофак, коркарди гиёҳҳои шифобахш, экстраксияи маводҳои доруворӣ ва коркарди маводи дорувории моегӣ бо дастгоҳҳои муосири фарматсевтӣ иборат мебошад. тамоми шароиту имкониятҳо барои таъмини нерӯи зеҳнии довталабон дар маркази фарматсевтии донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон ва инчунин барои гузарондани корҳои илмии тадқиқотӣ дар маркази фарматсия муҳайё гардиданд. марказ имрӯз дорои шароити истеҳсоли маводҳои доруворӣ дар асоси гиёҳии шифобахши ватанӣ пурра имконпазир гардонида шудааст. зиёда аз 10 навъи гиёҳҳои шифобахши дар ватан рӯяндаро дар марказ коркар карда мешаванд. моддаҳои фаъоли биологӣ аз таркиби гиёҳҳои шифобахш тавассути дастгоҳҳои муосири фарматсевтӣ ба амсоли экстрактор, капсулятор, таҷҳизоти ротор, испаритель коркар карда мешаванд. моддаҳои фаъоле ки аз гиёҳҳои шифобахш истихроҷ мегарданд тавассути таҷҳизотҳои замонавӣ ба хока мубаддал гардонида шуда, дар асоси моддаҳои фаъоле аз таркиби гиёҳҳои шифобахш истихроҷ шаванда шаклҳои доруворӣ дар шакли ҳаб ва ғилофакҳо истеҳсол карда мешаванд. минбаъд дар марказ гузаронидани машғулиятҳои лексионӣ, амалӣ, корҳои лабораторӣ, ташкили курсҳои бозомӯзии баъди дипломии ихтисосмандони соҳаи фарматсия, таҷрибаомӯзӣ ва иҷрои корҳои дипломӣ, тайёр намудани эксперт, маълумотдиҳанда оид ба маводи доруворӣ, ташкил ва гузаронидани барномаҳои омӯзишӣ, семинарҳо ва лексияҳо барои донишҷӯёну устодони муассисаҳои олию миёнаи тиббӣ ва гурӯҳҳои мухталифи кормандони соҳаи тандурустӣ, ташкили корҳои илмии тадқиқотӣ ва назорати иҷроиши онҳо, коркарди роҳҳои нави хизматрасонии фарматсевтӣ ва дар асоси ашёи хоми маҳаллӣ, коркарди доруҳои нав ва маводи парафарматсевтӣ, омода намудани мутахассисони ҷавон ва баландбардоштани малакаи мутахассисони илмӣ ва илмии педагогӣ имконпазир аст. сарвазири мамлакат ба истифода супоридани иншоотро тӯҳфаи арзандаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон,
пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ-Раҳмон дар доираи ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатӣ ва рӯзи кормандони соҳаи тиб ба омӯзгорон ва донишҷӯёни ин боргоҳи илму маърифат арзёбӣ намуданд. дар ноҳияи Шамсиддин Шоҳини вилояти Хатлон соли равон бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба муассисаҳои тиббӣ ба маблағи беш аз 4 миллион сомонӣ 50 номгӯи таҷҳизоти муосири тиббӣ дастрас карда шуд. дар доираи лоиҳаи хизматрасонии маҷмӯӣ барои модару кӯдак сохтмони маркази модар ва кӯдак бо 50 катихоб иборат аз 2 ошёна ба нақша гирифта шудааст. идомаи мавзӯъ дар гузориши Сайҷафари Маҳмадалӣ ва Хуршеди Нодирхон. дар ноҳияи Шамсиддин Шоҳини вилояти Хатлон 41 муассисаи тиббӣ аз ҷумла дар сохтори беморхонаи марказӣ 6 беморхонаи минтақавӣ ва дар муассисаи давлатии кӯмаки аввалияи тиббию санитарии ноҳия 7 бунгоҳи тиббӣ ва 17 маркази саломатӣ амал мекунад. бо мақсади беҳтар намудани шароит ва дастрасӣ ба хизматрасонии тиббӣ имрӯзҳо бахшида ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳия сохтмони 3 бунгоҳи тиббӣ бо маром идома дорад. тавре дар мулоқот бо кормандони соҳа таъкид шуд дар солҳои соҳибистиқлолӣ дар асоси татбиқи сиёсати иҷтимоии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Шамсиддин Шоҳин дар қатори дигар иншооти ҳаётан муҳим муассисаҳои нави тиббӣ низ бунёд гардида иншооти мавҷудаи соҳа аз навсозӣ ва бо шароити зарурӣ ҷозонида шуд. дар идома аз ин таваҷҷӯҳ дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон соли равон ба беморхонаи марказӣ ва дигар муассисаҳои соҳа 50 номгӯи таҷҳизоти муосири тиббӣ дастрас карда шуд ки маблағи он 4 миллиону 600 ҳазор сомониро ташкил медиҳад. беморхонаи марказии ноҳия аз шӯъбаи бистарикунонӣ, кӯдакона, ёрии таъҷилӣ, ҷарроҳӣ ва шӯъбаи таваллудӣ иборат буда барои саривақт ташхис ва ба муолиҷа фаро гирифтани беморон шӯъбаҳои мазкур аз ҳисоби таҷҳизотҳои нав бо шароити зарурӣ таъмин гардидааст. дар ноҳияи Шамсиддин Шоҳин айни замон 565 нафар мутахассисон дар соҳаи тандурустӣ кору фаъолият доранд. барои хизматҳои арзанда дар пешгирии бемориҳои сироятӣ, вусъати корҳои тарғиботӣ оид ба риояи қоидаҳои беҳдоштӣ ва ваксинатсия оид ба пешгирии бемории COVID-19 фаро гирифтани аҳолӣ ва умуман ҳифзи солимии ҷомеа беш аз 70 нафар кормандони соҳа бахшида ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва рӯзи касбии кормандони соҳа бо сипоснома ва ифтихорномаҳои мақомоти иҷроии ҳукумати давлатӣ ва раёсати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ қадршиносӣ карда шуд. истиқлоли давлатӣ барои мардуми тоҷик пешрафту шукуфоӣ ва зиндагии босаодатеро фароҳам сохт ки ба ин васила мавқеи кишвари мо дар арсаи байналмилалӣ баланд гардида обрӯ ва нуфузи хосаеро касб кард. ҳамватанони мо дар кишвари Хабаровски Федератсияи Россия маҳз бо мақсади ҳифзи дастовардҳои замони соҳибистиқлолӣ ва баландбардоштани ҳуввияти милливу ифтихори ватандорӣ насли имрӯзу ояндаи мамлакат бо азму иродаи ватандӯстона саҳми фаъол мегузоранд. гузориши Маҳмадалӣ Сафар ва Хуршеди Сайдаҳмад. истиқлол ки оғози марҳилаи навини давлатдории миллӣ ва омили иттиҳоду сарҷамъии мардум ба шумор меравад, барои ҳифзи асолату ҳуввияти миллӣ заминаи боэътимод гузоштааст. ҳамватанони мо дар кишвари Хабаровски Федератсияи Русия маҳз бо эҳсоси баланди ватандӯстӣ ва ифтихори миллӣ дар ҳифзи музаффариятҳои замони соҳибистиқлолӣ ки барои миллати тоҷик зиндагии шоиставу босаодатеро фароҳам овардааст, фаъолона саҳм мегузоранд. ҳар як муваффақиятҳои кишвари азиз рӯ ҳамон болида мегардад. шукри истиқлолият, шукронаи сиёсати хиратмандонаи сарвари давлатамон ки кишвари азизи мо яке аз мамлакати бонуфузу тараққикардаи дар тамоми дунё муаллифӣ гардид. дастовардҳои истиқлолият буд ки зиндагии мардум беҳтару хубтар шуд. дар кишвари азизамон даҳҳо садҳо корхонаҳои бузурги саноатӣ ба кор дароварда шуд ва ҳамватанони азиз бо корҳо таъмин карда шуданд. тоҷикони кишвари Хабаровск дар партави сиёсати хиратмандонаи роҳбарияти давлату ҳукумати мамлакат дар пешрафту ободии сарзамини муқаддаси аҷдодӣ ва эҳё намудану гиромӣ доштани арзишу суннатҳои миллӣ низ азму иродаи ватандӯстона доранд. дар 30 соли истиқлолият ҷумҳурии Тоҷикистони мо чӣ қадар пеш рафтааст ва чӣ қадар навигариҳо ҳаст, чӣ қадар шаҳри Душанбеи мо ободу зебо гул шукуфон шудааст. истиқлолият барои мардуми Тоҷикистон яке аз пурарзиштарин идҳо ба ҳисоб меравад, зеро ҳамаи мардуми Тоҷикистон метавонанд ҳоло ба ҳамаи давлатҳои хориҷия бемамоният рафту омад намоянд.
ҳамон тавре ки зимни мулоқоту вохӯриҳо масъулони ҷамъияти тоҷикони кишвари Хабаровск изҳор доштанд, дар ин давра тавассути амалисозии барномаву стратегияҳои давлатӣ ва истифода аз тамому захираву имкониятҳо сатҳу сифати зиндагии мардум ба маротиб баланд гардида, дар ҳама самтҳои ҳаёти ҷомеа дастовардҳои назаррас ба амал омадааст. Маҳмадалӣ Сафар, Хуршед Саид Аҳмад аз кишвари Хабаровски Федератсияи Русия барои барномаи ахбор. бинандагони гиромӣ, нашри навбатии барномаи иттилоотии ахбор ба анҷом расид. Хайр, саломату сарбаланд бошед.